салом тамошобинони канали Навбари Ҷавон. Дар ин наворе ки мо ба шумо пешниҳод менамоем дар бораи макети крани борбардор аст ки аз чӯб, сим, ришта иборат аст ки дар амалия он кор мекунад. Мо дар бораи ин кран ба шумо камтар маълумот медиҳем. Ин барои асосан намоиши дарсҳои санъати тасвирӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мебошад ки аз нақшаи оддӣ гирифта бо чунин ду чизи оддӣ мисол сим ва чӯб метавонем ки чунин кранҳоро созем. Дар наворе ки имрӯз мо ба канали Навбари Ҷавон мегузорем, дар бораи анами кране ки аз рӯи китоби санъат ва меҳнат ки тибқи конструкторӣ нақша гирифтагӣ шудааст ва барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ ҳамчун ашёи аёнӣ дар дарсҳо истифода мебаранд. Дар крани борбардоре ки мо сохтаем аз сим, тафта ва ришта иборат аст ва гардишам ҳангоми чиз карданам тоб мехӯранд ва аз ин ҷо боро ба тарафи боло ва поён мебардорем. ин ба хонандагоне ки қобилияти истеъдоди сохтани крани борбардорро доранд метавонанд аз сим, чӯб, ришта созанд.